Mentors.com. олами маъне шудему доғи ҷаҳл аз мо нарафт. Ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи илму дониш ва зина ба зина. Ба ҳамаи мо шумо чи дар мактаб буданд, чи дар зинаҳои мактабӣ, яъне ки кӯчагӣ дар донишгоҳ буданд одамое ки морам суоло медоданд ки як адади номуайяна ба хотир бигӣ, ба худаш ҷамъ кӯ, ба худаш зар бизан, ба як адади дигар ҷамъ кӯ, тарх кӯ ва натиҷаша ба мо мегуфтанд. Ҳамаи мо дар ҳайрат будем. Ин гуна буданд, дуруст? Имрӯз ҳамин гуна адади номуайяна ма ба шумо мефаҳмонам ва натиҷаи ӯро мерасонам барои ҳамаи шумо ва чӣ гуна коркард мекунанд дар мағзи сар, ки шумо бояд бидонед ки ягон ҷои пинҳонош нест, ягон ҷои сири асрорш нест ва мушкиле ҳам нест, ки агар шумо бигӯед ки о мушкил аст, чӣ гуна инро мекунам. Бигирен, дилхоҳ адада бигирен, яъне дилхоҳ адада ки гирифта бошен, бо худаш ҷамъ бикунен. Натиҷаи ӯро ҳамо ададое ки гирифтагирен, натиҷаша бо адади 2 зарб бизанен. Ана ки буд бибинед ки натиҷае ки ба адади 2 қати зарб заден, натиҷа биромад, ӯ натиҷара ба ӯ ададе ки аввал гирифта буден ку, адади номуайяне ки шумо гирифта буден, ба ҳамун тақсим бикунен. Ана тақсим, натиҷаи тақсим шудашро тарҳи 1 бикунен, тарҳи 1, яъне минус 1 бикунен ва шумо дар ҳайрат мемонед баробари 3 мешавад. яъне фарқе надора кадоми шумо адади 5 интихоб карда буден, адади 9 интихоб карда буден, адади намедонам 16 интихоб карда буден, ё ки соли таваллудтон интихоб карда буден. Тамоми ададҳои дилхоҳ, яъне имрӯз мавзӯи ададҳои дилхоҳ, ададҳои номуайян ба мисли x, y, z ва ғайра ададҳое ки дар системаҳои ҳисоб, яъне дар риёзиёт мебиёранд ва бисёриёро имрӯз ҳамо як такон медиҳад ки барои чӣ x ҷамъи 5 баробари 100 мешавад. Бибинед, x ҷамъи 5 баробари 100 мешавад, ки ҳеҷ мушкиле надорад. Яъне ки дар ҳамун 100 x намерасид, шид баробари 100. ё ин ки масалан аз адади 25 x гирифтем, яъне тарҳи x кардем, баробари 10 шид. Барои чӣ? Барое ки бибинедтон 25 тарҳи x баробари 10. Яъне x меоем чӣ меша? X адади номуайяне ки мо медонем натиҷаш чие. Мебинем и 10 тарҳи 25 мекунем, баробари чӣ мешида? Баробари 15. Яъне ки 15 ҷамъи 10 баробари 25, ё ин ки баръакс. Хуб, ин аст ки дӯстои азиз, мо бояд каме аз ададҳои номуайян, яъне ададҳои ба мисли x, y, ба мисли дигар ададҳо бояд дониста бигзарем. Хуб, давоми мавзӯъ ин аст ки имрӯз барои бисёри бачаҳои мо ҳамин вақте ки гап дар бораи ададҳои номуайян ба мисли x, y, чуноне ки дар боло зикр кардем, x, y, z ададҳои номуайян меравад, дар ҳайрат мемонанд ба чӣ хотир. Ва бисёр суоло омад ки устод ба хотири чӣ a ҷамъи b баробари c мешавад. Яъне a ҷамъи b ки мо нишон медиҳем дар мавриди барнома, яъне a ҷамъи b баробари c мешавад. Яъне ин маънои чиро дорад? Яъне дилхоҳ ададе ки ба мисли x, y аст ку, вақте ки ҷамъ мекунӣ баробари як адади дига мешавад. Масалан 2 ҷамъи 3 баробари 5 мешавад. Яъне дар ҳамин ҳолат мо медонем чӣ намонем? a, яъне a дар ҷои 2 ва b дар ҷои 3 ва натиҷа дора ку, яъне 2 ҷамъи 3 баробари 5 мешавад. Ин аст ки a ҷамъи b баробари 3 мешавад. Ва ин гуна бо ҳисоб мекунанд дар системаи риёзиёт a ҷамъи b баробари b ҷамъи a мешавад. Яъне бо ҳамин натиҷа мешавад. Яъне 2 ҷамъи 3 баробари 3 ҷамъи 2 мешавад. Натиҷаш ҳамо 3 аст ки бояд ҳар яку шумо бидонед. Ё ин ки дар бораи x мисоли фасеҳ ҳаст ки бояд ҳар як мо шумо бифаҳмем ва дар раванди зиндагӣ барои мо мушкиле эҷод накунад, яъне ба мисли x, y. Бибинедтон ки бародар ё ин ки як хоҳари шумо, як дӯсти шумо, фарз кардем ки ҳамо одамое ки қати шумо зиндагӣ мекунанд, ба шумо тамос мегиранд ва мегӯянд акаи азиз, додари азиз, ба ман маблағи лозим аст. Аммо шумо медонед ки дар ҷебаки шумо масалан 45 сомонӣ вуҷуд дорад. Шумо инро медонед мушаххас. Аммо мегӯяд ки яъне ба ӯ иҷозат медиҳед ки рафта гирад, x сума ӯ бигирад. Яъне шумо намедонед ки ӯ чанд сума мегирад. Аммо вақте ки ҳангоми хона мебиёед ки дар хона дар ҷебаки шумо
20 сомонӣ боқӣ мондааст, яъне бақия 20 сомонӣ мондагӣ аст. Шумо x сума ӯ гирифтагӣ аст ва дар киссаи шумо ҳамагӣ 20 сомонӣ мондагӣ аст. Ай куҷо шумо буфаҳмем ки чанд сума ӯ гирифтагӣ аст? Яъне бибинед вақте ки адади 45 сум адади мушаххасе ки дар ҷебаки шумо буд, шумо иро медонед ва ӯ x суме ки ӯ гирифтагӣ ай, ура шумо намедонед, аммо мондагӣ аст бақия 20 сомони дига. Яъне 20 сомониро зери 45 мебиёрин ва тарҳш мекунед. Масалан аз сумаи 45 сомон 20 сомона кам кардан, яъне тарҳ кардан, медонем ки баробари чӣ мешавад. Дар натиҷа мо медонем ки бародари мо, ки хоҳари мо, дӯсти мо 25 сомониро гирифтагӣ. Бибинед он ки чӣ гуна x ёфтанаш чӣ гуна сабук ва осон аст. Агар ки шумо мегуфтен, яъне дар гузашта мегуфтен ки чӯ ин чихе x қатия хе одамо дарав коркард када мебуранд. Ин бибинед он ки масалан дар ҷои кор шумо ҳамагӣ 40 нафар дар як сохтмон фаъолият мекунед, кор мекунед ва айни замон ана як мисоле ки имрӯз ба кӯли мо наздик аст. Масалан дар як сохтмон, дар дилхоҳ сохтмон 43 нафар кору фаъолият дорем ва яъне раҳбари ӯ сохтмон мебиёд, яъне ама объект мебиёд, мега бачаҳо ин коре ки шумо анҷом дода истодаен, як қувваи номуайян, як қувваи яъне ки x қуввае лозим аст ки ба 66 баробар боша ки ман ура, яъне ки ман метавонам маблағ гузорӣ кард, яъне суми ура ман дода метавонам, тавони ура дорам ки дар як муддати яъне тӯл накаша кӯтоҳ ҳамира буд бикунем. Яъне мо бинем мо вақти 43 нафар мо кору фаъолият дорем, x ҳамун x одамон чанд одам бошанд ки ба 66 баробар бошанд. Яъне дар ин ҷаҳат бибинед, дар ин ҳолат мода чӣ лозим меша? Ҳамун ададҳое ки гуфта будам дар боло, x, y, z ва ғайра ададҳои номуайян. Яъне инҷа мо чӣ гуна бояд муайян кунем? Яъне мо адади 66 тарҳи адади будагии худмон, яъне нафарое ки мо 43 нафар кори фаъолият дорем ку аз ӯ минус мекунем ва дар натиҷа чанд одами дига мода дар кора? Яъне мода 23 нафари дига одам, яъне қуш бояд ҷамъ бошем ки 66 нафар шавем ва дар натиҷа дарав кора биспорем ва соҳиби пул бигардем. Яъне бибинед ки чӣ гуна дар зиндагӣ ҳамин ададҳои номуайян истифода бурда мешаванд дар ҳама ҷо. Агар чӣ дар сохтмон, чӣ дар тиҷорат, чӣ дар хариду фурӯш, чӣ умуман бибинед ки дар тамоми соҳаи зиндагӣ, дар тамоми раванди зиндагӣ ҳамин ададҳои номуайян лозиманд ва зарур ҳастанд. Анакнун дӯстои азиз, саргашта ба сараввал мегардем. ӯ суоле ки гуфтум ку дар кӯдакӣ, дар мактаб, дар ҷомеа рафиқои ҳастем, кам рафиқое ки ҳастем аҳли илм ҳастанд ва ба мо суол мекунанд, мо доимо дар таҳаҷҷуб ҳастем. Ин гуна ҳамура яъне чӣ мегӯянд, сири асрори онҳоро имрӯз ман барои шумо арзонӣ мекунам ки то ин ки шумо бидонед. Бибинед ай ҳамун суоле ки ман ба шумо дода будам ки натиҷаш се буд, яъне дилхоҳ адад, яъне x буд, y буд. Анакнун ҳамун суола ман ба забони фасеҳ, яъне ададҳои муайян қати ба шумо гап зада мегзарам, то ин ки шумо да аниқ бошам. Бибинедон дар ҳамун ҷои x ман адади фарз кардем адади 5 интихоб кардам. Яъне x мега ку адади дилхоҳро бигир. Ман интихоб кардам адади 5 ва ҳамун адади 5 яъне меган ку x адада интихоб ку ва ба худаш ҷамъ ку. Яъне ман 5 интихоб кардам, ба худаш ҷамъ кардам. Яъне 5 ҷамъи 5 натиҷаи 10 мегирад. Ва вақте ки ман 10 ба 2 зарб задам, натиҷаш 20 мешавад. Ва ҳангоми 20 ба адади 5 ки тақсим кардам, яъне ба адади 5 ман тақсим кардам, x ки буд ва ҳамун мебиёд дар натиҷа адади 4 ҳосил мекунем. 20 тақсими 4 баробари 20 тақсими 5 баробари 4 аст ва барои чӣ бояд як адади сирӣ метиҳанд, чӣ ҷамъ боша, чӣ тар боша. Масалан дар ин ҳолат адади 1 ман барои шумо додам ки тарҳш кунед. Аз 4 1 ки гирифтем баробари 3 мешавад. Яъне дилхоҳ адад, ман гуфта гузаштам ки дилхоҳ адад, яъне дар давомаш мегирем я адади содаву ва сабук бошанд барои мо. Масалан адади 2 мегирем. 2 ба худаш ҷамъ мекунем, меша 4. Ва 4 агар зарби 2 бизанем, зарби 2 баробари 8 мешавад. Ва 8 ба ҳамун ададе ки аввал интихоб карда будем, ба ӯ тақсим кунем, баробари 4 мешавад. Ва аз 4 агар адади 1 бигирем, бо мешава 3. Яъне бибинед ки анакнун адади каме на 5 на 2, адади каме айу болотар, адади 7, яъне рақами 7. 7 гуфтам мо чира дар назар дорем, ҳамон адади x номуайяна. Бибинед адади 7 ҷамъи 7, ҷамъи худуш баробари 14 мешавад. Ва 14 зарби 2 баробари 28 мешавад. Ва ҳангоми 28 ки тақсими адади
аввал интихоб кардамон, яъне адади 7 хати тақсим кунем ва натиҷаш баробари 4 мешавад ва 4 тарҳи 1 бозам баробари 3 мешавад. Яъне ин гуна шуморо метавонанд ки ақли шумо қатъи кор кунанд ва шуморо дар ҳайрата дар таҳаҷҷуб монанд. Яъне ҳама шумо имрӯз дидем ки чӣ гунаи осон будааст. Ана дар бо ҳамин мисол шумо дилхоҳ масъаларо шумо метавонед худтон коркард кунед ва бинед ки чӣ қадар мағзи сари шумо дар ин коркард қобил аст ва қобилияти корро дорад. خب دوستای عزیز، اگر در پایان برنامه یک مثال میمونم شما که شما بدونین که ما علاقه زینه به زینه کار کرد آمده ایم. یعنی که اگر ما در جا نشان میتونم برای شما و در کامنتاری بنویسین و بهاگذاری کنید برنامه ما را و حتما دستگیری شما مهم است، چون این برنامه علمی است و نخست برنامه علمی در اینترنت تاجیک است. خب از عددی نامعین، یعنی از x، یعنی نشان میتونم در اینجا از x عددی نامعین بازم x یعنی طرح کنیم بگیریم برابر چی میشود؟ در این حالت جواب شد درست، جواب درست شد. من فقط یه مثال میمونم و جواب درست شد در کامنتاری بنویسین. یعنی معنای چی را نشان میده؟ کدامی که پیشنویس اون معنی پیشروی او را و علاقه یا چی آموختن او را گرفت. و از مثالی که در بالا ذکر کرده بودم از او میتونید که یگان مثال مثلا بمونین در زیر کامنتاری تا اینکه دیگر رو ببینن و کار کنن. و در پایان برنامه چی گفتنیم که البته پیشروی ما و شما پیشروی جامعه است و سایقل دادن علم ما، دانش ما، این یک روحیه و یک امید برای کل جامعه است. سربلند صحت و سلامت باشید.